ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан агар боша барои реклама кардам, шахсоне ки мехоҳанд ки реклама кардам марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор мо қабул кардем рӯй кардан Opel Zafira дӯстон бо нархҳои бениҳоят арзон, Mercedes-ҳои сечка объёмни, Opel Vectra A, гурзавои тангин, Daewoo Nexi, Opel Astra дар кузофи караван дӯстони азиз, ҳастай Opel-ҳои седани прайсҳои бениҳоят бо нархи арзон ва Corolla як ҳаста ки бо нархи 49000 сомон ки нархи арзон ва Camry 2 американка бо нархи арзон дӯстони азиз ва Opel 2 бо нархи арзон ва ҳастай ВАЗ 21015 бениҳоят бо нархи арзон. обшим наворе ки мошинои бениҳоят арзонанд ки сарошон ҳамашон сум дар кора ва курси имрӯза 118 сомонӣ. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Astra G ҳастай бадрон ки дар кузофи караван универсал дӯстони азиз срочное соли барои 6 1998 ҳастай ки 98 ахирча сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литра коробкаш механикае сайсари мошин бадрон беҳтарин мошин дӯстони азиз беҳтарин ҳолат. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи октябрае 4 электропакет люкам дорад дӯстони азиз, балонш пачкай краскаи нави свеҷак раднои краска дӯстони азиз. хоб салон тозакай поликои нав патолог нав обши мошинча беҳтарин ҳолат дар мошин ягон расхода фақат мегири ҳай мекунам мошин ҳамин сайсияни вагония идеални сайсияния. нархи мошина мега 55000 мегем бо камтар дига мега муомилаи хубам мекунем мега мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар 55000 сомон аст боз муомилаи хуби худ дорад чухолакҳои нав задагӣ. якумаш рақамҳои Билайн ахираш 30 WhatsApp кор мекунад, дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 3075 инаштам WhatsApp доранд. ҳар рақамҳошро кор мекунад, ҳар дашта WhatsApp доранд. мошин дар шаҳри бохтар 55 та бо муомилаи хуби хуб дорад дӯстони азиз, ҳуҷҷат балон дӯстони азиз, электропакет 4 дӯстони азиз ва ҳамаш чоткае. ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед ҳамашро ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва шахсоне ки ягон мошин хона замин квартира дорем барои реклама кардан марамат дар рақамҳои WhatsApp мо дар аввали видео аст рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка серебристи соли барои 6 1995 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ объём мотори 1.8 литра коробкаш механикаи сайсари мошин мега чоткае. мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 электропакет, салон тоза дӯстони азиз, 4 дискаҳои заводской, балонош средняй, люкам дорад. нархи мошина мега 43000 мегем бо камтар дига мегад муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳре дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида 43095 сол дӯстони азиз боз муомила дорад дӯстони азиз пол объёмни кадаган обшин. хоб промои рақамҳои Россия дӯстони дар рақамҳошон WhatsApp доранд. промои рақамҳои 0588 рақамҳои Россия WhatsApp пайваст дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ боша дӯстони азиз марама занг занед ба шумо маша фаҳмода метавонам ва номер Абдурахмон ва инчунин хадавои шавсад аст мошин мега чоткаи арзон мешавад. дар Абдурахмон Ҷомид дига маълумотша гирен. шахсоне ки мисол агар мошин харен дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошен дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда видео карда ба шумо пешкаш мекунем. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд хоҳанд ки реклама дамодан дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем. чӣ реклама боша марамат рӯй кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A аст бадрон ки срочная соли барои 6 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин объём моториш 1.8 литра коробкаш механикаи сайсияни мошин бадрон чоткаи мошин мега 1.8 ҳами кашиш зура обшим чоткае. дӯстон азиз мошин ҳолати хуби техникӣ даст, аккумулятораш мега пачкай, мошин дискоҳои худаш, балонош ҳолати кори, люкам дорад, салоншам тозакай, хеле светои савзай камтар дар сурато хай мошина хеле светош хира омада ки мошин мега хеле идеални созае. нархи мошина дӯстони азиз срочна мега нарша мега 25000 мегем бо мегад арзон ва муомила мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ноҳияи Заргарда 25000 сомон аст муомила ва савдош мега дар назди капоти мошин. хоб промои рақамҳои дастия дӯстони азиз тоқа ҳамин рақамода мақсад ки имо WhatsApp номерош худаш кор намекунад тоқа имо WhatsApp мегад нависе кадоме ки мехарад
25095 сол нархи арзон бо савдо дорад. Ягон савол томошагон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. Ва агар дӯстони азиз шумо мошини фурӯшӣ доред хоҳед ки реклама дамода дар канали мо номери мо барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp имо дора маърамат рӯй кунем мо реклама мекунем. Лайкҳоро занед навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аз сайки срочнаи гурзавои тангин. соли борючаш 2007 сол аз сайки суифореш бензини холияй коробкаш механикаи сайсени мошин мега созай ва корта пеш мебарад. Гусана кортона мақсад ки буд мекунад мошин ча мегад идеални сайсени мошин хелаки дасти ягудам на гаштесае. Дӯстони азиз мошин салон тоза, кузов тоза, мотор мегад пачкай балон мегад 80% алишина мекунӣ. Обши мошин мегад хай прастои нами соза идеални сайсени хадавоишам мегад соза. Ай мошина мегирем мегад кайф мекунад соҳибаш мегад маъқул мешава мегад касе ки мегирем маъқул мешава барои бор кашидан ва барои дигар чизо. Нархшам нархи арзон. нархи мошина мегад 23000 мегем бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар ноҳияи Кушонёнда. нархи мошин 23000 савдо ва муомилаш мегад дар назди капоти мошин. хоб якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 1402 дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 9191 ишта WhatsApp доранд. дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки гурзавои тангин монем мо нархи арзони ба шумо инам хали гурзавои тангине ки сайсени соз. маърамат дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамо гирем. шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар ки мошини маъқулитона наёфта бошед агар маъқул наёфта бошед дар комментария мо нависед ки кадом маркаи мошин дар кора кадом сол кадом нархта мо дар видео оянда пешкаш мекунем. фақат илтимос дар комментария дар WhatsApp нанависед ки мо мошин мехарем не ин номеро фақат барои мақсад ки реклама кардани номеро ки дар аввали видео мондагае мошини харод дар комментария нависед кадоме ки мисол реклама дорад дар рақамҳои 2020 рӯй кунад мо рекламада албатта мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аз сайки Daewoo Nexia сайки срочнаи соли борюшаш 1996 суифореш газ бензин мотори 6 литраи коробкаш механикаи сайстани мошин мегад чоткаи срочнаи мошина мегад мақсад ки сум дар кора мегад мошина фурӯшта модия мошин созае. дӯстони азиз сайстани мегад идеала мегад задагӣ пӯшидагӣ мегад надорад хадавои дӯстони азиз дорад моторш мегад соз коробка соз балон мегад 70-80% аст хадавои дӯстони азиз соз алиш не тоқа суми холӣ. нархи мошина мегад 20000 мегем бо арзон мегад мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри навда 20 мегад агарам харидори аниқ боша мегад арзон мекунем мега метем срочна сум дар курае. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ягон саволтон бошагон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидам шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонанд ва арзона мекунанд. ноҳияи шаҳри нав 20000 сомон аст муомила дора маърамат занг занед. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатои мо лайктона фаромӯш накунед занед ва шахсоне ки мисол мошин харанд дар комментария нависед мо пешкаштон мекунем ва ягон рафиқотон боша мошин мехарад ҳамин силкаи навори моро дар ҳамон WhatsAppшон рӯй кунед. агар ки боза чига имконият ки боша дар имо тонё ки ягон сайтое ки доред ҳамин навори моро пайдаш ки хеле мо хурсанд мешидем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аз сайки срочнаи Toyota Camry D американка дӯстони азиз вагонай мақсад ки дар ҳамҷа суратҳои пешинае ки вагоншам ҳастай чӣ хел омадагӣ шуда ва чӣ хел ҳозир тайёр кардагииш. соли борюшаш 2010 сол астае ки суифореш бензине объём мотораш 3.5 коробкаш автоматай мошин мегад соз мегирӣ фақат ҳаме ки мошина суратҳои аз овардагишам чӣ хел мақсад ки ҷой задагае дар навор ҳастае. дӯстони азиз американка дӯстони азиз вагонай моторш мегад беҳтаринай 1 сола дига танировка дорад утилизатсия мегад кардагиай салон тоза хай консерни ва дигар чизҳои лозимӣ суратҳои пешинааш. нархи мошина мегад 119000 мегем бо арзон мегад мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе ва рақамҳои билайни ҳисобишон ва рақамҳои WhatsAppшон 119000 сомон мегад бо мегад муомилаи хуби хуб мешавад. маърамат мошин дар шаҳри душанбе кадом то ки мехарем маърамат занг занед то қасуми холия алиш палиш намешад арзон мекунад маърамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аз сайки Toyota Corolla 1 соли борюшаш 2005 сол астае ки суифореш газ бензин мотори 1.5 литраи коробкаш автоматай мошин мегад созаи хай камтари хали касмечест ки адаҷош хали сарапи нав хали дорад дӯстони азиз адаҷош дора хе нарх созаи мошин мегад хай балон ҳолати кори диска писка ва дигар чизое ки барои мошин
нархи мошина мегӯяд 49000 мегӯем, бу арзон мегӯяд мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, коробкаш автомата 49000 сомон аст мегӯяд. ҳамаи харидори аниқи суми наличи да мегӯяд арзон ва муомилаи хуб дорад. Дӯстони азиз, ина рақамҳои соҳибшудаи павилёнаи мошини дар шаҳри Душанбе марамат занг занем, маълумотша гирем. боз ҳам мегӯям кадоме ки дар ҳамин навор агар мошини маъқулиша наёфта бошад, агар ки ҳамин маъқул нашуда бошад, нарх навош ё ки ягон чизаш дар комментария мо нависем, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. Фақат кадом модели мошин, кадом сол то чанд сомона мо пешкаш мекунем, ё ки агар мисол мошини фурӯш дошта бошен, дар рақами WhatsApp роӣ кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Opel Zafira ки соли боришаш 2007 сол, не ки дизелае. Opel Zafira 2 соли боришаш 2007 дизел, мотори 1.9, коробкаш механикаи системаи мошин мегӯяд чоткае. 4 таблонаи ҳолати корӣ, 4 диска, инам хеле свето. Дӯстони азиз, нархи мошина мегӯяд 55000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбе. 55 сомон аст, муомилаи хуб дорад, монитор, кондитсионер ва дигар чизои лозимӣ. дӯстони азиз, ина рақамҳои мегафони соҳибшунай, агар ки шумо дар маъқул ки бошад ки мехарен, занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибаш гирин. хоб, лайкҳоро бизанем, фаромӯш намекунем. навори моро дар WhatsApp мотон позитсияш мекунем. дӯстони азиз, чиз реклама ки бошад дар WhatsApp мо роӣ кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21015 мошинои советскии молодежи, нархи арзон срочно. соли боришаш 2003 сол ҳастае ки суишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка, механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд содаи хайка расход кам будиша, бо худо мепурсен, аниқ қадам мегирем. нархи мошина мегӯяд 11000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дар пойтахт. дӯстони рақамҳои тоқа якта рақам дошта, рақамҳои вавилёнае. ахира 69 промои. дар комментария бисёр хоҳиш карда буданд ки ВАЗ 21015 нархҳои арзон мене, бари шумо арзонош метавонед ки занг занед, маълумоти пурраша гирем. лайк занед, наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Opel Vectra B. соли боришаш 1996, суишфурӯш газ, бензин, объём моторша дӯстони азиз аниқ намедонам, 1.8 ё 1.6 нагуфтиям. коробкаш механикаи системаи мошин мегӯяд созае. мошинам хеле свето, дӯстони азиз, хеле сирхай, инам хеле свет. нархи мошина мегӯяд 27000 мегӯем, бо мегӯяд арзон мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, тоқа суми холия мегӯяд алиш палиш намешавад. нархи мошин 27000 сомон аст, мақсад ки бо арзон мекунем. об ягон саволҳои иловагӣ бошад, маълумоти иловагӣ оидаи мошини фаҳмидан ки хоҳед, на занг занед, маълумоти пурра ва аниқша аз рақамҳо гиред. марамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови седанай, созай, нархи арзон срочно. дӯстони азиз, соли мошин 1990 ҳастае ки мошина муҳоика накарда сурат гирифта, мошин мега нархшда арзандаи созай. соли боришаш 1990, суишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка, механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега нахадоай, моторш мега навае, мотор нав кардаги мега соҳибаш, ҳуҷҷатош неки буд шудаги, балонош ҳолати кори миёнае. мотор нав кардаги, салон тоза, мошин навадаи нархи арзанда. нархи мошина мега 13000 мегӯем, бо ҳамира мегӯяд арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 13000 сомон аст, Opel ки дақи нархҳо редки меғалтад. агар шумо ки суми наличи дошта бошед, бо ҳамин мошина арзон мекунад, бо ҳам метавонед ки расход пасходша аз соҳибаш пурсед. рақамҳои мегафони соҳибшон мошин дар шаҳри Ҳисор. марамат, занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео